салом хонандагони азиз, мавзӯи дарси имрӯзаи мо ҳарфҳои хоси арабӣ ва форсӣ тоҷикӣ аст. чӣ хеле ки шумо медонед, алифбои ниёгон аслан алифбои арабӣ аст. алифбои арабӣ 28 ҳарф дорад. ин ҳарфҳо барои ифодаи ҳамаи овозҳои забони тоҷикӣ кофӣ нестанд. бинобар ин форсӣ забонҳо гузаштагони мо ба ин алифбо 4 ҳарфи дигар илова карданд. ҳарфҳои п, ч, ж, гоф ҳарфҳои хоси форсӣ тоҷикианд. масалан, калимаҳои падар, писар, чарх, чаман, жола, каждум, санг, гаҳвора калимаҳои пурра хоси форсӣ тоҷикианд. ҳарфҳои с, ҳ, сод, зод, то, зо, айн, қоф ҳарфҳои хоси арабианд. масалан, калимаҳои саб, мерос, ҳалво, заҳмат, сабр, шахс, ҳавз, зарар, табобат, тӯтӣ, зафар, ҳофиз, айнак, илм, қадр, машқ калимаҳои пурра хоси арабианд. ҳамин тариқ бачаҳо, агар дар таркиби калима яке аз ҳарфҳои хоси арабӣ бошад, ин калима калимаи арабӣ аст ё иқтибосӣ, яъне аз забони арабӣ ба забони мо гузаштааст. агар калима дорои ҳарфҳои тоҷикӣ п, ж, ч, гоф бошад, он калима арабӣ нест, тоҷикӣ аст. бачаҳо фаҳмод? дар санҷиши умумии 4 ба шумо муваффақият мехоҳам.